вай мардака дами қишлоқшон ҳама дуо мета вақте мегзара вай худоями умрш дароз шава ё ҳар ка ба худаш мизанако мардако ҳама ярз касал меша ҳама пушти дари вая мегира. Баъд як меҳмонам қишлоқ омадаги и чӣ гапа ягон бузургвора чӣ амад барои немега худо мега умрша дароз кана ҳама қарздора ҷонша нагира ки пуломон аввал бутада барои қарздор буданам хубай да ҳаёт ана ку ма гуфтаги бари ҳам латифа намедонам леки ҳама ҳаёти худам як чӣ дахна ба филм мисли ҳами латифаи худ ҳами ҳаёт мо хона дар рӯи карвоз шидаи қишлоқ тасаввур кун қишлоқ ая ода вақте ки дар хона бепулмонӣ ҳам дар назари занак ранги террис метоёхӣ ҳам қишши гудако лазз намебиян ҳами бепул чӣ хело да бепул ба хона дар рӯи карвоз ҳам киштаги ҳам газет рӯзнома хонда издаму фикра банд карда издам дар рӯзнома нами чӣ хонда издам агане банд карда издам як кепка дар сарам нехед як кепка олмон кепка набуда бошо бошо ин ҳаҷа буда ҳам кепка дар сарам ҳам таштагам ҳамҷа дарвоза пеши хона дарвоза ҳамҷа роҳ калон кард ана хондаи худам зиқ зиндагӣ нест пул мули чи не ҳамин зиндагӣ ба як ҷугӣ баробад лӯлигӯ дара кушоду баъду ҳамсая гу авқото ва чиова ки авқоти чӣ мебара лӯли омад о балам як чи садақа куне як чи нон пон садақа куне балам садақа куне балам хаб як гудако дадина нон додаки хаи рафт инош рафт бо ҳамин баъди ним соат бояд дега балам як чи садақа куне як чи хайр куне балам баи кӯдако нон бурдан ки нон намегира ӯ кӯдако даст нон шабити истаги нон намегира балам ман нон намегирам ман гирижа дорам тангав су мегирам нон намегирам ман аки миёнам дар мекунам наметавонам балам пул биёр ӯ кӯдако намеза пула як ҷо гироғӣ ба ҳам мошина гӯяд як 50 як 30 дода инамш рафт ин баъд як ним соат богузашт ки бояд барак дия омад ман ки боша буда бояд мардак омад оҳан мегирем алюмин мегирем мис мегирем қимат мегирем қимат оҳан дорем ман саром халки набинам мана рума набинам ҳамитон ман ту оҳан надорем чӣ хел оҳан надорем хайдам рафт бояд як соат пас бояд занак дига омад мӯи сар мегирем қимат мегирем 1000 сомон мегирем мӯи сар ман мисарам хам истагиай хам як кило ин бедор ин мӯи сарш бурдаге чӣ бедуре бавар ҳамин ман мебинам чӣ гап занам ба мӯи сар дорем ман дандурон ғуҷур кунам чӣ гап занам бавая баъду не мӯи сар надорем чӣ хел мӯи сар надорем ҳама мӯи сар дора шумо надорен ба мана қар кард ба кепкара гуфтам ай ҳамин хесар мӯи сар ҷамъ карда мешавад